омӯзгор равшангари дилҳо ва роҳнамо барои ҳар як инсон аст. Салом бинандагони азиз. Ин барномаи роҳнамо аст ва мо омадем ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8-уми ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба хотири муаррифии чеҳраи навбатии барнома. Моро тамошобин бошед. омӯзгор дар ҷомеа як нерӯест, ки аз равшаниаш дигарон баҳравар мешаванд ва он нурро дар ҳаёт ва дар зиндагии худ меафрӯзанд. қаҳрамони навбатии барномаи роҳнамо, омӯзгори фанни забони давлатии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8-уми ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе, Нозанин Ҳусейнзода мебошад. мавсуф хатмкардаи факултети журналистикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва факултети филологияи тоҷики Донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода мебошад. муаллима асосан дар оилаи омӯзгор ба воя расидааст. вақте ки хурдсол будам, модари ман дар муассиса кор мекарданд. Буданд лаҳзаҳое ки модарам мегуфтанд ки вақте ки мо бо модарам меомадем, бо модарам мерафтем, модарам аз аудитория берун мешуданду мегуфтанд ки хай дар набудани ман хонандагоро нигоҳ кун. ман ҳамун маврид хонандагоро бо ҳамин қадар дар сатҳи олӣ нигоҳ мекардам. ҳамин баям нигоҳ накарда ман мегуфтам ки не, ман зане ки кор мекунад намешавам. ман зани хонашин мешавам, ман барои тарбияи фарзандон бояд зиндагӣ кунам, барои пешбурди оила. вале бо мурури замон ҳамин ҳисси омӯзгорӣ, вақте ки модарам дар муассиса кор мекарданду ман тез хабаргирии онҳо ба муассиса ворид мешудам, як ҳамин ҳисси омӯзгории ман бедор мешуд. ва вақте ки ман фарзанди худамро ба синфи аввал овардаму, баъд ба ман гуфтанд ки худат метавонӣ ҳамчун омӯзгор фаъолият кунӣ. ва ниҳоят вақте ки мо омадем барои интихоби касб, яъне фан, ман гуфтам ки ман фанни забону адабиёти тоҷикро мегирам. ва гуфтам барои чӣ? муаллима ба ман савол додан, барои чӣ? ман гуфтам ки бовар мекунед муаллима, дар тӯли аз синфи 5 ки то 11 ман дар синф мехондам, модари ман ба ман роҳбари синф набуд, танҳо муаллими фаннӣ буданд, яъне фанни забону адабиётро дарс медоданд. ва ҳамин вақте ки дарс оғоз мешуд, модарам мегуфтанд Ҳусейнзода доска баро, Ҳусейнзода доска баро. ҳамун вақте ки ман хурд будаму ҷавон будам, ман намефаҳмидам, ман бениҳоят ба ғазаб меовардам ки барои чӣ модари ман ба ҷое ки манро мисол рӯпӯш кунаду ба ман ҳамчун модар рафтор кунад, модарам фақат аз ман сар мекардам, Ҳусейнзода доска баро, Ҳусейнзода доска бар. ба хона мерафтам, ба падарам шикоят мекардам, ҳамин як муаллимаи забон дорем, фақат аз ман сар мекунаду маро ғам медиҳад. ва ин ҳам сабаби чӣ шуд ки вақте ки модарам аз ман серталаб буданд, ҳамин фан дар дили ман ҷой гирифт. ман нисбат ба ҳамин фан на танҳо фаҳмиш, яъне дониш, балки муҳаббат низ бо мурури замон пайдо кардам ва гуфтам ки ман ҳамин фанро интихоб мекунам. аз фаъолияти фарзандам дар як муассиса ман хеле хурсанд ҳастам, чунки он ҳаракатҳое ки фарзандам дар фаъолияти корӣ нишон медиҳад, гумон мекунам ки ин як беҳтарин қисматҳои ҳаёти гузаштаи ман аст, чунки дар симои фарзандам ҷавонии худро ба ёд меорам, чунки худам ҳам аз оилаи омӯзгор ҳастам ва ин касби омӯзгориро пешаи кори худ намудам ва ҳар лаҳза вақте ки фарзанди ман ба синфхона медарояд ё ки дар толори маҷлисгоҳи муассиса баромад мекунад, дар роҳрави муассиса бо ову мехӯрам, ман як эҳсосоти хушбахтиро ҳис мекунам, чунки фарзанди ман ҳам ба мисли ман ба чандин шогирдон дарс меомӯзад, тарбия мекунад ва ба роҳи рост равона мекунад.
نازنین حسینزاده فعالیت مهنتی خود را محض در همین مؤسسه تعلیمگاه رقم 8 آغاز نموده تا امروز در حلقه همکاران و خوانندگان می باشد. موصوف خود را از جوانان موفق زمان می داند که با اشتراک در آزمون‌ها، آماده کردن خوانندگان به سبقت و المپیادها و تکمیل دانش امروز همچون آموزگاری زمانی معاصر دانسته می شود. ман гумон кардам ки вазнинии дарс додан, вазнинии дар муассиса кор кардан, ба хонандагон таълим додан аз ин вай меҳаросад. гумон накардам ки вай дар мактаб кор мекунад. баъд аз як ҳафта ба ман мегӯяд ки ман дигар кор кардан намехоҳам. лекин ман аз он хурсандам ки ин калимаҳоро ман нашунидам ва баръакс модарҷон ман касби худро ёфтам. ман дар ҳамин соҳа кору фаъолият мекунам ва ба бурдбориҳои муваффақиятҳои калон худо хоҳад ба мисли шумо мерасам. омӯзгор будан ин на танҳо фан омӯхтан аст, балки тарбиятгар, таълимдиҳанда ва роҳнамои насли наврас аст. яъне хонандагон вақте ки ман якум сол омада кору фаъолияти худро сар кардам, барои чӣ ҳисси ман нисбат ба омӯзгорӣ зиёд шуд. вақте ки маро роҳбари синф мондан, хонандагон, ман синфи 8 мехондам, бовар мекунед, онҳо як хел муроҷиат мекардан, як хел омӯзгор мегуфтанд, муаллим гуфта ба ман нигоҳ мекардан, ман худамро ҳис мекардам ки эҳа аз ман ба донотару хубтару боақлтар нест, барои он ки хонанда ба мо ҳамчун як шахсе нигоҳ мекунанд, муроҷиат мекунанд, гӯё мо аз ҳама чӣ бохабарему, ҳама чизро медонем. ана ҳаминам як илҳоми маро нисбат ба ҳамин касб водор карду, бедор карду ва ман гуфтам ки ман бояд тарбиятгари насли оянда бошам. дарсҳои омӯзгори ҷавон шавқовару мукаммал ва бо истифодаи роҳу усулҳои нави таълим сурат мегирад. омӯзгор кӯшиш менамояд ки аксари дарсҳо омӯзишиву назариявӣ бошанд ва дар дарс аёният васеъ истифода бурда шавад. бо чунин тарз сурат гирифтани дарсҳоро хонандагон меписанданд ва ҳар дарси омӯзгорро бесаброна интизор мешаванд. дар замони имрӯз ки омӯзиши забонҳо аз асоситарин дониста мешавад, муаллима мехоҳад дар саргаҳи ин омӯзишҳо забони давлатӣ истад. тарзи пешниҳоди дарси муаллима ба омӯзгорону хонандагон писанд аст. шахсияти бениҳоят фаъол ҳастанд, шахсияти серталаб ҳастанд, чӣ дар кор бошад, чӣ дар сари вазифа бошад. мана чанд соли охир мешаванд ки ҳамчун кори фаъолияти гурӯҳи дастаи олимпиро мебаранд, дар ҳама ҷо фаъол ҳастанд, ҳамеша кӯшиш мекунанд хонандаҳоро чӣ дар олимпиадаҳои дохили муассисавӣ, чӣ дар ҷумҳурӣ, чӣ дар берун аз ҷумҳурӣ, ҳатто байналмилалӣ фаъол бошанд, ҳаракати хонандаҳо бошад. дастовардҳояшон ҳам бениҳоят зиёд ҳастанд. дар раванди дарс ҳам ҳамеша фаъол ҳастанд, кӯшиш мекунанд ҳамеша бо хонандагон ҳам суҳбат бошанд, методҳои гуногунро истифода баранд. ҳамчун ҳамкор ҳамеша бо мо кӯшиш мекунанд раванди муҳими педагогиро дар роҳ монанд. дар ҳама кор кӯшиш мекунанд дастиёрӣ пешниҳод кунанд.
нозанин ҳусейнзода дар баробари оне ки имрӯз ҳамчун омӯзгори фанни забони давлатӣ фаъолият менамояд, инчунин дар корҳои ҷамъиятӣ муассиса низ фаъолмандӣ нишон дода худ ва шогирдонаш дар озмун ва тадбирҳо ширкати фаъол менамоянд. пайвастагии доимии ӯ бо коллектив боис гаштааст ки имрӯз ҳамчун омӯзгори муваффақ дар доираи омӯзгорон ва соҳаи маорифи ноҳияи исмоили сомонии пойтахт шинохта шавад. омӯзгори имрӯза бояд аввало бо замона ҳаракат кунад, яъне бо ҳамаи он ҳаракате ки ӯ мекунад дар вақти дарс гузаштан бо тахтаи электронӣ, бо компютер, яъне хонандагон на танҳо аз навиштану хондан, балки онҳо бояд аз замони ҳозира, яъне инноватсионӣ пурра огоҳ бошанд. На танҳо хонандагонро дар вақти фанҳои дарсӣ, балки берун аз инам мо кӯшиш мекунем ки хонандагон бо донишҳои муосир шинос бошанд, яъне ҳамзамони ҳамқадами замона бошанд. муаллима ҳусейнзода роҳбари синфи мо мебошад. ӯ ҳамеша моро дастгирӣ мекунад ва ба мо кӯмак мекунад. вақте ки ман ба мушкилӣ рӯбарӯ мешавам, вай ба ман маслиҳат медиҳад ва кӯмак мекунад. дар вақти дарсҳо ӯ маро дастгирӣ мекунад ва муаллима ҳусейнзода мисли чароғ аст ки роҳи донишро равшанӣ меорад. шуҷоату донишомӯзии доимии омӯзгор боис гардид то дастаи ҳаракати олимпии муассисаро ба ӯ бовар кунанд ва имрӯз ин дастаи серҳаракати донишомӯзӣ иштирокчии олимпиадаҳои фаннии мактабӣ мебошад. дигар самти фаъолияти муаллима муовини директор оид ба таълим маҳсуб меёбад. омӯзгор пайваста талош мекунад ки дар мавриди аввал соатҳои дарсӣ пурсамар гузарад ва дар як вақт фаъолияти дастаи олимпиадачиёни муассиса доимо дар сафи пеш бошад. дар дохили шаҳри душанбе ҳаракати олимпии муассисаи мо дар ҷои бениҳоят баланд аст. мо чанд сол ки дар ҷои аввал қарор дорем дар байни муассисаҳои таълимӣ. яъне соли чандум аст ки хонандагони мо дар олимпиадаҳо ҷойҳои сазоворро ноил гашта то сатҳи ҷумҳурӣ ва на танҳо дар дохили шаҳр, аз шаҳр берун, яъне дар олимпиадаҳои байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён мегарданду ва номбардори муассисаи мо мешаванд. муассисаи мо аз ҷиҳати ҳаракати олимпӣ дар тамоми ҷумҳурӣ ном дорад. яъне муассисаи моро яке аз муассисаҳои мешиносанд ки дар он хонандагон донишу малакаи бениҳоят баланд доранд. таассурофи хонандаго бениҳоят баланд аст. ҳар як хонандаимон як истеъдод дорад. мо омӯзгорон ҳар як истеъдоди хонандагонро ҷудо ҷудо карда бароварда онҳоро равона месозем ки номбардори аввало муассисаи худ, баъд миллати худ бошанд. устод ҳусейнзода ба мо хеле ёрии зиндагӣ мекунад. ҳам дар раванди дарс, ҳам берун аз дарс мо инфиродӣ кор мекунем. мо бисёр ба олимпиадаҳои аз фанни забони давлатӣ меравем ва дар онҷоҳо кӯшиш менамоем ки ҷои аввалро ишғол намоем. ин ҳам аз заҳматҳои устод ҳусейнзода мебошад.
муаллима бо навиштани мақолаҳои илмӣ, методӣ ва тарбиявӣ низ машғул аст. мақолаҳои ӯ ба масъалаҳои рушди забони давлатӣ, усулҳои навини таълим, фарҳанги сухан ва нақши омӯзгор дар ҷомеа бахшида шуданд. шоҳномаи ҳаким Абуқосими Фирдавсӣ ҳофизаи мост, мақоми омӯзгор дар меҳвари сиёсати пешвои миллат, истиқлоли давлатӣ, кафолати хушбахтиву саодатмандӣ, нақши оила ва муассиса дар рушди ҷомеа, ҷойгоҳи занон ва модарон дар паём, рисолати муҳими падару модар дар тарбияи фарзанд, сатҳу сифати таълим ва омода намудани кадрҳои баландихтисос дар паёми пешвои миллат, таърихи пайдоиши кӯҳантарин ҷашни тоҷикон сада ва ҷавонон бояд худшинос бошанд. Аз масоиле мебошад ки муаллима дар ин самт мақолаҳои илмӣ навистаанд, ки имрӯз аз онҳо омӯзгорон васеъ истифода мебаранд. албатта ман ба он хулосае омадам ки фикри ман дар вақте ки ман ҷавон будам ин хато буд. Барои он ки барое ки мо фарзандони солим босавод тарбия кунем, мо худ низ бояд аз болои худ кор кунем, худ низ бояд донишомӯзӣ кунем. Яъне чӣ хеле гуфтиян хондан ҳеҷ вақту соату сину сол надорад. Барои ҳамин ба хулосае омадам ки имрӯз ки ман коргар ҳастам, ман метавонам фарзанди худро ҳамчун як шахси ки ба давлату миллати худ хизмат мекунаду одами зарурӣ дар давлати худ мешавад тарбия кунам. дар таҷрибаи кӯтоҳе ки вай дар муассиса кор мекунад, лоиқи ин суханҳои ӯ шудам, ки дар ҳақиқатан вай ҳаракат кард, тавонист худро дар ҷамъият нишон диҳад, ҳамчун омӯзгори беҳтарин, ҳамчун роҳбари синфи беҳтарин, ҳамчун роҳбари яке аз муовинони муассиса беҳтарин гардид. инам ифтихор аз он медиҳад ки вай дар оилаи худ омӯзгор тарбия ёфтааст. анамин касби омӯзгорӣ дар мо меросӣ аст, чунки падаркалон ва модаркалони ман ҳам омӯзгор буданд, модарам ҳам омӯзгор буданд ва яке аз омӯзгорони беҳтарин дар муассисаи рақами 82-и ноҳияи Сино дар синфҳои ибтидоӣ дарс мегуфтанд. дар воқеъ омӯзгор дар ҷомеа бисёр шахси зарурист. ӯ симои асосии муассисаи таълимӣ дониста шуда, кӯшиш менамояд дониши худро ба хонанда дода, ӯро ба роҳи рост раҳнамоӣ кунад. бинобар ин омӯзгорро роҳнамо медонанд. пешвои миллат дар суханрониҳояшон қайд мекунанд, ки маҳз муаллим аст, ки доимо меомӯзад ва он чӣ андохтааст ба дигарон таълим медиҳад. миллате ки омӯзгори асил надорад, ҳеҷ гоҳ ба ягон мартаба намерасад. ифтихор ва сари баланди мост, ки тоҷикон аз қадим соҳиби китобу қалам, илму маърифат ва олиму омӯзгор буданд, ҳастанд ва дар оянда низ хоҳанд монд. дуруст аст ки имрӯз омӯзгорони асил ба монанди қаҳрамони барномаи мо дар ҷомеаи имрӯз зиёданду бешумор. заҳмату талоши омӯзгори ҷавон музаффариятҳои зиёдеро ба бор овардааст. чунин қадрдониҳо боис гаштааст, ки муаллима дар оянда низ фаъолияти пурсамар намуда, дигар зинаҳои таҳсилоту омӯзишро дар соҳаи маориф ва илм тай намояд.
бинандагони азиз, ин буд барномаи навбатӣ. Дар барномаи имрӯза фаъолияти омӯзгории Нозанин Ҳусейнзода пешниҳоди шумо карда шуд. Умедвор ҳастам ки барномаи имрӯза ба шумо писанд омад. Хайр, таансияту хонобод бошед.